Салом алейкум мардум. Подписчикои канали Саудо ТВ. Opel Kharo созен хубен. 12 июл 2025 сол фақат Opel Astra тамошо кунен. Opel Khar боше. Ами хетчбек седанай пешкаштон мекунем. Бо диққат тамошо кунен. бовардон ягон 4-5 мошин савдо меша ирӯза наворда. рақам барои қабули реклама рой кунен. мошинотона видео када рой кунен. хонаҳотона видео кунен. заминтона видео кунен. реклама ка фурӯш агзорен. лайкоро амонен. дар канал подписаться кунен. видео бо диққат хушуд тамошо кунен. ана ки мо видеоро сар мекунем бача азиз. Opel Astra 92 сол хетчбеки тозаҳакай достоон нигоҳ кунед. душанбе да хару дора 22000 сум мегаша. газу бензин 1.6 механика. сроч наибат фурӯши. Opel хетчбек FK тоза 1.6 газ бензин мотор коробка ходовой ҳама садай мега. камбуд надора. краскаш нав. мошин пусидаги надора. аккумулятори пачка берунаш 97 кадагиай. хоб светш ҳамин ҳолат солона ҳуҷҷат утилизация дора. 22000 сомони бача. занг бизаву аз номи канали ма салом расоно бихараш. Саудо ТВ 01 фақат навор мекунаву шумо боша интихоб кунен бихаренш бачаҳо. неки лайкҳои тарафи дасти чапа нигоҳ кунен. биҷиқен тарафи дасти рост подписаться ҳастай. комментария дар поён фикротона нависонда монем бача азиз. якта мерседес будай тозаш ки буд наворуш кардам бача азиз. мерседес бенз C класс 96 сол душанбе да 44000 сум маромат. бовар кунен ҳар як мошинои тоза навор кардам. ҳамин фақат мехарем медонен. номери транзит 44000 газ бензин 1.8 механика. кашиша умман гармеса 1.8 як сола ҳуҷҷат утилизация гази евро 4 плюс бензин 4 баллон нав аккумулятор нав. срочно дар шаҳри душанбе. мерседес харо ҳамҷаен. бия бинем гап занем комментария кунен. любителои мерседес бисёр боша агар дарши бо навор кунем. комментария кунен кадом маркаи мошинаро зибор пешкаштон бикунем бача азиз. поделиться подписаться ҳами дастгирӣ ё агар ай шумо боша наворои ҷолиб хонаҳои арзон аз мо мешава ҳама пак бача азиз. ин мерседеса занг занен аз номи ма срочно бихаренш. мерседес 96. Opel Astra дар кузови хетчбек 94 солаш номери транзит 33000 мега. 33000 сомонӣ. душанбе да толка бензин будааст 1.6 механика. ассалому алейкум мега хетчбек харо дар ҳолати хубай ҳуҷҷат 6 моҳа дора. утил дора. краскаш навай. толка бензин. хоб глюштелш мега спортивни мега. аккумулятори пачка. хоб маълумоти праша занг бизанен. рақамои WhatsApp 3363 аз номи канали Саудо ТВ. хетчбек харо маромат занг занен бигирен. Opel Astra FK дӯстон, краскаи сирх 92 солаш дар кони бодом 24000 мега. 24000 сомон. Opel фурӯши Astra F. кузови седан. гази бензин 1.6 механика. меган ки мошин дар ҳолати хуб қарор дора. мотор коробка ходовой зурай. сатфоиза. 4 баллонаш нав. газ плюс бензин кор мекунад ҳардаш. краскаш тозаи сирх. муомила дар болои капот. мошин дар кони бодом 24000 сум. аз номи Саудо ТВ дӯстон занг бизанен маслиҳат кунен бигиренаш. лайкотон амонен. дар канал подписаться кунен бачаҳо. подписаться. чизе ки бошад дар WhatsApp дар аввали видео мондаги рӯй кунен. реклама када фурӯшта мегзорем. фикротона дар комментария нависед амонен бачаҳо. дӯстони азиз, Opel Astra дар кузови седан 97 сол шаҳри Бохтар 41000 мега.
сидани тозаш 97 мордара бинен қадду қомат зур газу бензин 1.6 механика 6 моҳа ҳуҷҷат утилизатсия дора ҳуҷҷат дора занг занени масякнен 41 000 сум дар шаҳри бохтар аз номи Саудо ТВ занг зане бачазид. дӯстон Opel Astra F 96 сол шаҳри Туза қарор дорад. Хетчбек харо ҳамҷае нигоҳ кунед ака 32 000 сум бензини холӣ мотораш 1.6 коробкаш механика мошинча дар ҳолати хубай хуби техникӣ қарор дорад. мотор бекамбудӣ чашкаҳош радной дакмен солона нав кардагӣ утилизатсия дора балони нав краскаш безкамбудӣ хетчбеки 96 бо нархи 32 000 сомонӣ занг бизанем бача азиз. Opel Astra F солаш 95 бача азиз ноҳияи вахш 29 000 сомон хетчбек харо ҳамҷае нигоҳ кунед толка бензин объёмаш 1.6 коробкаш механика рақамҳои 42 25 да бадили пир аз номи канали Саудо ТВ занг занед. хетчбеки сафед 95 сол дар ноҳияи вахш фақат бензин 1.6 механика краска тоза қисмати дохили мошинам тозаҳакай хай бо хитон бо маълумоти пираша занг бизанем бигирем бача азиз. дӯстон Opel Astra F 97 сол кузови хетчбек 31 000 сум нарх газу бензин 1.6 механика мошин нағзай утил дора ҳуҷҷат дора 6 моҳа балоно қариб навай люк дора кор мекуна қисми мошин тоза дохили берунаш ҳамаш қонуқидаш хати сериозни харидоро аз номи канали Саудо ТВ дӯстон занг бизанед лайку рамонед дар канал обуна шен чизе боша рӯй кунед ирӯза навор ба 8 дона мошин тамом шид як мерседес далши ҳамаш сидан хетчбек буд боз дар комментария нависен аз кадом маркаи мошино зубор навор кунем фикротона ба назар мегирем лайк камонен падилитса кунен подписатсия кунен зинда бошен дӯстон равматки моро тамошо мекунем барои реклама муроҷиат карда метавонем бача.